гурӯҳе аз муштариёни ширкати хусусии Муҳаммад 2009-ро шеваи кори ин ширкат нигарон кардааст. ин ширкати хонасоз дар кӯчаи Бухоро 29 маркази шаҳри Душанбе ба бунёди манзилҳои баландошиёна машғул аст. Ай котлован 2015 сол чанд сол шуд задур. Ҳамирӯз омадам ина маҷлис. Омадам мебинам ки дарчаспондагиам двайник пайдо шудааст. Охайнам як хонаи мана як кас дига дайнам дуруст пеш дара часпонда фруктай дига одам дар дига. ин манзилҳо ба назари муштариён бояд солҳо пеш мавриди истифода қарор мегирифту онҳо низ аз мушкили пардохти иҷораи хона халос мешуданд. муштариён мегӯянд дар баробари таъхиркорӣ фурӯхтан як хона ба чанд кас онҳоро бештар дар ташвиш гузоштааст. соли 2015 ширкати Муҳаммад 2009 бо мо шартнома баст ки дар он ҷо гуфта шудааст ки ба мо хонаҳоро аз ошёнаҳои 3 ва 4 медиҳанд, аммо феълан мо на хона, на калид ва чизе надорем. маълум шуд ки ин ошёнаҳоро фурӯхта истодаанд. муштариён талаб доранд ки Нусратулло Қурбонов раҳбари ширкат онҳоро бипазирад ва мушкилро шарҳ диҳад. дар ширкати сохтмонӣ гуфтанд беш аз 85% корҳои сохтмониро ба анҷом расонидаанд ва набояд муштариён дар ташвиш бошанд. раиси ширкати Муҳаммад 2009 мегӯяд муштариён на ҳамеша пули хонаро сари вақт месупоранд ва ин яке аз сабабҳои таъхир дар супурдани биноҳо шудааст. ӯ иддаои фурӯши як хона ба чанд нафарро беасос хонда афзуд ки ҳангоми ҷобаҷогузории муштариён баъзе иштибоҳҳое шудааст ки ислоҳ хоҳанд шуд.